бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри Бохтар чорабинии идона баргузор гардид, ки дар ҳошияи он раиси вилоят Давлаталӣ Саид бо афсарону сарбозони ин қисми низомӣ мулоқот намуданд. роҳбарияти вилоят аз рушди бо низоми ҷузъу томҳои артиши миллӣ ёдовар шуда хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистонро барои фарзандони содиқи ватан шарафи бузург номиданд. дар ҳамин замина раиси вилоят Давлаталӣ Саид ба хизматчиёни ҳарбӣ барои садоқат ба ватан ва иҷрои бошарафи рисолати худ изҳори сипос карда ба онҳо дар роҳи ҳифзи суботу амнияти кишвар комёбиҳо орзу намуданд. дар идомаи чорабинӣ аз таърихи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар шуда саҳми артиши миллӣ дар таҳкими субот ва ҳифзи истиқлолияти давлатӣ таъкид карда шуд. дар идомаи чорабинӣ аз таърихи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар гардида саҳми артиши миллӣ дар таҳкими субот ва ҳифзи истиқлолияти давлатӣ таъкид гардид. иброз шуд ки маҳз бо талошҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба як сохтори қавӣ дорои нерӯи ҷангии баланд ва техникаву таҷҳизоти муосир табдил ёфтааст. ҳамчунин дар ин рӯз 250 нусха адабиёти бадеӣ ки дар доираи аксияи тақдими китоб ба сарбозони шуҷои ватан таҳти унвони саҳифаҳое ки қалбҳоро мепайвандад аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Бохтар ҷамъоварӣ шудааст, ба раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри Бохтар тақдим карда шуд. ҳамчунин раиси вилоят Давлаталӣ Саид низ бо соядасти худ як китоби тозанашрро ба ин қисми низомӣ тақдим намуданд. ҳамчунин дар идомаи чорабинӣ барномаи фарҳангии идона бо иштироки санъаткорон баргузор гардида сурудҳои ватандӯстона ва пораҳои ҳунарии марбут ба ҳаёти низомиён манзури ҳозирин гардонида шуд.